ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Сауду ТЖ. Имрӯз 14 апрели 2026 сол нарх наво аз 140,000 сомон, 140,000 хона дорем, 149,000 хона дорем, 190,000 хона дорем, 200,000, 300,000, 400, 500, 600,000 сома хона дорем. Наворатон мекунем. Обши 12 хонаи фурӯшиҳай баҳри шумо дар числаи 14 апрел дӯстон. Бо диққат тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки дорен дар WhatsApp рӯй кунен, ё ки омада аз пеш навори фасон мекунем, профессионали монтаж, профессионали навор ҳаракат ка ба зудӣ савдо карда метем. ирӯза наворда аз Душанбе, аз Кулуб, аз Ваҳдат, аз Ёвон, хулоса аз якчанд гӯшаву канори Торкистон навор кардем ки баҳри шумо маъқултон мешава. ман навора шурӯъ мекунам. ҳамин видеода як талайк кунед, дар канали ма подписатсия кунед бачаҳо. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд соле ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Торкистон бор мебаранд дӯстон. агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародари азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшие ки 159,000 сомонияй. аз Данғара, аз Ғарғараш дӯстон азиз хона қабул кардем ки 8 сотиқи замин дораву 3 комнатагаҳай. 159,000. ма дар бораш маълумотоша гап мезанам, як гӯш кинед, хона кадом ҳолат, чӣ хел киҷода қарор дорад. ҳамин хонае ки мебинед дӯстон, масоҳати ҳавлӣ ба ҳамун 3 дар хонаш 8 сотиқи замина ташкил метиҳад. 8 сотиқи замин гирдаш маҳкам кардаги ҳавлӣ шебен, ҷои агарот, тирезаҳои калон, гирдаш забор, дарвозаи фасон. ноҳияи Данғара дар Ғарғара қарор дорад. мега ки 159,000-ош мегем, боз савдош мекунем. свет ҳастай, об ҳастай, усталба ҳастай дӯстон азиз. хулоса шароитҳои сози замонавӣ. марҳамат, шанса айдаст натен. 159,000 сомонӣ. чӣ хелай хона бачаҳо? як комментария кунен. мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. бардор азиз, дар масоҳати 1 сотиқи замин 3 хона кардиянд ки дар Душанбе дар ноҳияи Фирдавсияй. ҳавли чай фурӯшӣ срочна мефурӯшем, мега 80 квадратаи 3 хонага кадаги, бания дора дӯстон, ремонт, канализатсия дора, удобстваш мега ранги сексия кардагиай дӯстон, ноҳияи Фирдавсӣ. хуб 500,000 сомон нархаш. ина ҷош мега ҷои хубаи мактаби 58 ва садик 50 метр дурай. детский плашаткаям дора. фақат харидори конкретни занг занен. 500,000 сомон, 3 хона, 80 квадрат, 1 сотиқ заминиш қатӣ. мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстони азиз, хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ёвон, дар маҳаллаи Қамбарӣ қарор дорад. 4 комнатага, якта подвали фасони дахбасе. яъне ки дutta хона ҳам када метавонед ша. 8 сотиқи замин, 330,000 сомон нарх. ду рақам дасти WhatsApp рӯи экрани шумо
аз талаби маълумотшам метавонед бигирен. хонаҳо мега 5 ба 3 ҳай. 4 хонаи 5 ба 3 кадаги ҳай. дар умум 20 ба 12 мешавад. 20 ба 12 ошо обши хона кадаги ҳай азиз. дута баня, якта падвали 10 ба 3, об дора, свет дора. хонара 7 сол шид мега сохтанашда бо кирпичи лоӣ. наздикишда 4 та магазин ҳастай, мактаб ҳастай, медпункт ҳастай, масҷид ҳастай, ҳуҷҷатҳои 100% ҳастай, неки кредит намешавад. мада зарул шидагиҳо мега 330 таш мондам. кадомитон мегирен марҳамат успет кинен, шанси беҳтарина ай даст натен дӯстон. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. масоҳати 2 сотиқ замин, дорои 3 ҳуҷра, шаҳри ҳисор, шаҳраки шарора, уртабуз астку бачо ганҷрес дар амуҷа қарор дорад. 195 000 сомон. хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ дар ҳисори бостонӣ. 195 та 4 тараф маҳкам, чихел дилесен, дарвоза часпондагӣ, гирдаш маҳкам кардагӣ, хонаи кришадор кардагӣ, дарбанаш баня, ҳуҷҷатхона кардагӣ. 195 000 сомон нарх мондагӣ. успет кинен дӯстон, беҳтарин вариантай, занг зада бигиринаш. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз. квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри ваҳдат дар сентр қарор дорад. нигоҳ кинен бачаҳо азиз, 93 квадратай. хеле нарха бинен, ба ин ремонтҳои каргира бинен шумо. просто дӯстон беҳади бад соҳибхона меҳнат кард, мега хай сум дар кор савдош кестем. шаҳри ваҳдат, чораҳаи файзобод, кӯчаи муаллимон астку ана ҳамуҷа қарор дорад. калидори калон, пряма ҳуҷҷатхонаи калони замонавӣ, дарбараш баняи фасони хушӯ замонавӣ. дӯстон азиз, хуб, кӯчаи муаллимон, домимо 9 этажаи хона дар этажи 4 сехонагаи калон 93 квадрат метр, 695 000 сомон. рақамҳои ахираш 4646, ахираш 0202 ватсап дора, 4646 дастӣ кор мекунад. доми нави 9 этажа, хона дар этажи 4 қарор дора. сехонага ҳамаш тирезадор, документҳо техпаспорт дора, мактаб астай, садик астай, бозору балнесаву аптекаҳо дигаро ҳастай. шароитҳои хуби замонавиай. кадомитон мегирен дӯстон? иншоалло ки баракат меёбен. марҳамат занг бизанен. дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чаманзор, қитъаи 6, духонага 6.5 сотиқ, 6.5 сотиқ замин, ҳавли ҳамвор, дарвозаи фасони замонавӣ часпондагӣ, гирдаш забори баланд кардагӣ, ду хонаи барак, дарбараш баня, дарбараш кухнӣ, и тараф ҳуҷҷатхонаву анҷомхона ҳастай. ҳуҷҷатҳош қонуну қоидаш қатӣ. ҳавлича стяжка назди мактаби навсохташуда, наздики масҷиди Калон, наздики яъне ки медпункт, аптекаву магазин, масҷид, яъне ки боз мактаби замонавӣ нав кардагӣ. ай ҳаминҷа дӯстон то вокзали Кӯлоба 2.5-3 километр роҳ масофа дорад. яъне ки 2 сомонда мефурӯен, 3 сомонда мебуроен. марҳамат, беҳтарин вариант. свет ҳастай 24 соат. иҷа территория дига фарқ мекунад.
یعنی که مسئله اوش باشه. اگر او را دوستان گذراندن، توربو را کشیدن، اوچوچکو را مونده نکی همی اوه هوی نکدین. انا همی قد دوستان 1-4 دیگه همش قانون و قایدش قطعی 190,000 سامانی. مرامت دوستان از نومی کانالی ما حوزی زنگ بزنین. به حد واریانتی خوبه دوستان، ایدست نفین. مگذاریم به هفتمین خانه نزدی حولگی. خانه نزدی حولگی است که در شهر دوشنبه های جماعت گلستان شهر دوشنبه در عموم 4 سوتیق زمین و 2 اتاج کتش کردگی 8 خانگاه های 4 خانه در یکم اتاج 4 خانه در اتاج دویم 600,000 سامانی. التماس میگه بیهودن زنگ نزنین. خانه فروشی در ناحیه رودکی جماعت گلستان دهه مولوی شهر دوشنبه تخپس برداره. همه حجتش 100% های. خانه در طرف راهی وحدت رفتن از پاس 7 کیلومتر تا راهی کلان تا پیش خانه را 1 کیلومتر. آب است، سویت است، سپتیک کانالیزاسیون است. همش قایدوی 600,000 سامان. باز ارزان میشه. مرحبا زنگ بزنین دوستان عزیز. و دوستان میگذاریم با هشتمین خانه نزدی حولگی. پادپیسچیکا میگه که سعودو تجی هی سعودو تیوی یک خانه عید شنبه مونکی خانه ارزان باشه و سمیمو برسه. اینا دوستان مرحمت همی تمامی گوشه و کندار ترکستان مردمش رو به دوشنبه میاره، چون که خیلی سنترال نتورک هسته. اینجا دوستان نرخ نما قیمت های 2 سوتیق زمین های 2 خانه کدگی نوحیه اسماعیل سامانی حولی بروچتکه ریمونت های زمانوی 2 سوتیق زمین 490,000 سامانی. فروشی در پشت بازاری کوشانیان دوشنبه اسماعیل سامانی 1/10 سوتیق بود است. امروز 2 سوتیق هم نبود است. 1/10 سوتیق زمین 3 در خانه کوخنی حجت خانه و نه از بازار تا خانه را میگه 200-300 متر پیشی مسجد جمعه خانی آب است. سویت است پسند است. داکمنتوش 100% بچه ها میدونین 100% چیه؟ 100% معنای 100% داره. آب در حولی. مگذاریم به نهمین کوارتیرای فروشی. ما برای پادپیسچیکا با یک خانه چای دیگه موندم که انشالله که زورتان میرسه. کوارتیرای فروشی 2 حجره کوارتیره در اتاج هفتم مساحت 47 متر کوادراتی. رایون سامانیان ناحیه رودکی. آدرس پشته نزدیک بازاری سفینه. ندویژموس نوستریکا. داکمنتو شرطنامه ремонт новый ремонт. количество комната 2 комнатный квартира. площадь 47 квадрат. этаж 10 этажа. در اتاجی هفتم قرار داره. مرحبا زنگ بزنین. 410,000 سامانی. باز از نومی کانال ما که زنگ زدین انشالله ارزانتان میکنه. نوار استوب کنین بچه ها. 1-2 استوب کردین. لایکاتون رو در کانال پادپیسه کنین. چیزی که در کارتون کامنتار کنین. اولی ویدیو یا که آخری ویدیو دا واتساپ سعودو تجی هستای مراجعه کنین. چیزی باشه روی کنین یا که اومده ای پیش نواری فسانش میکنم. مگذاریم بعد دهمین خانه نزدی حولگی. 140,000 سامان خانه نزدی حولگی. بروزی 40,000 سامان میگن کو. 2 خانگاه در مساحت 8 سوتیق زمین. راه شبن حولی هموار پروژه فسان 8 سوتیق آبشی مساحت خانه با زمینش. 2 خانه خشروها کردگی 140,000 نرخ موندگی. رقم های 9904 زنگ میزنین. سوخوزی وخش در ناحیه وخش قرار داره. دلشی معلومات میتونین دوستان زنگ زنین. و دوستان میگذاریم با 11مین کوارتیرای فروشی من. کوارتیرای فروشی است که 600,000 سومون نرخ داره.
як хонага квартира дар этажи 4 бо масоати 42 квадратный метр. 42 квадратай дар киҷо ҳайне ки ҷо шавинен чӣ хел ҷои зурай. Ҳами гап дар ҷо ҳайда, ҳами ободӣ боша, агар дар онҷа нарх навогарини қиматай, ҳарчанд ки 42 квадрат ҳам боша, як хонаи калон ҳам боша, 600 000 мегӯяд дар 46 микрорайонай. диагностика поёниш мешавад дӯстони азиз сирк, боло мешавад султони кабир, баъдан мешавад боз саховат, баъдан корвон, баъдан 7 ахтар иск. хулоса дӯстон дар байн қарор дорад. 46 микрорайон, 42 квадрат, 600 000 рақамошонда занг бизанен. ва дӯстон мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ кӯчаи Ҷавононда қарор дорад. як хонагаи 43 квадратай, 43 метри квадратӣ, хона полностью коробкаи бачаку азиз. этажи 10-умда қарор дорад. 230 000 сомонӣ. ҳамин кӯчаи Ҷавонона медонем бачаҳо чӣ хел ҷои зурай. агар бидонем я марамат бигиренаш. 230 та рақамҳои 72 46 да ҳозир занг занем дӯстони азиз. дӯстони азиз, чизе ки буд роӣ кардан, хоҳиш карден, комментария карден, ёфтем ҳамаша навортон кардем. ана бо далчи ман ватсапи хидмат мегзорам. шояд ягон хона боша, замин боша, квартира боша, аппарат, мошин, техника, компания чизе боша, ҳамин ватсапда бинависен, ё ки хидм омада ай пеш хонаҳотона навори фасон када якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мешавад. иншоалло ба зудӣ мефурӯшем бачаҳо. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед.